дар як базор мардери мосикатро фурухт ва як соати ахиб харид. Харшабин соат ба кафо тик-так мекунад. Якшому хоб рафт ва вақте ки бедор шуд 20 сол пеш дар назди варианти чавони худаш қарор дошт. Вай соатро ба чавон даст дот ва гуфт вақте ки ин соат ба кафо тик-так мекунад вақти ислохи он чизе мебошад ки ту як замон пушаймон будааст. Ва баъд ӯ гайб кард. ҳеҷ кас намедонад ки ин соат воқеан чист, вале дар он шахре одамон мегӯянд ки вақт ба онҳое гӯш медиҳад ки мехоҳанд тағйир диҳанд. субҳи ором дар дехаи хурсанде осмон бо рангҳои нарм ранг карда мешавад ва сокинон ки ба оянда дидани кадимӣ мехӯҳанд ба мардери пир назар мекунанд ки соатро дар даст дорад. чониби наздик соати мусикате ки дар пушти рафтан ҳаракат мекунад бо пас заминаи хобҳои фуруд карда шуда ва хотираҳо ки монанди бурхи хамида шуд равон мебошанд. гурӯҳи сокинони деха дар атрофи мардери пирчам омада бо манзараи ахибету наси иттилоотҳои ӯро бо меҳри ахиб гӯш мекунанд дар холи насл чандон шодравон. манзараи торик ки мардери пир дар хатти оби руд истода аст дар ами ки фикр нагардад ба оби одамон бингеред ки чашмҳои гузаштаи худро дошт нишон медиҳад ки интихобҳои гузашта чӣ гуна буданд.